الله الرحمن الرحیم. ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза мо оиди якчанд тағйири хобҳо гап мезанем. барои ҳамин дар видео якта лайк, дар канал обуна набошед ҳатман обуна шавед. дар як ҷо баҳзур нишаста видеоро то охир тамошо кунед. ба шумо тамошои бо фароғат таманно дорем. тиллозода нависонда. ассалому акаҷон. ҷанг, тирпаронӣ дар хоб чӣ таъбир дорад? ва алайкум салом бародари азиз. ҷанг, тирпаронӣ дар хоб нишонаи исбот намудани ҳақиқат ба нафаре аст. агар тир ба ҳадаф расида бошад, ҳақиқат собит мегардад. агар баръакси ин бошад, ҳақиқат собит намегардад. ба тири нуқрагин парондан ба зане мактуб нависонданро маънидод мекунад. сиёҳуш 4-7 нависондан. дар хоб ҳезуми хушк чӣ таъбир дорад? ҷавобашро интизорам. ҳезум дар хоб тухмату ғайбат аст. баъзан ба беақливу зиндагӣ ишора мекунад.